лестница айсни боло ҳисоб мекунӣ 1 2 3 хел мефурӯ баъд поён ҳисоб яъне ки айсни поёнева айсни боло ҳисоб мешава лестница да автоматик задани бошӣ айсни боло 1 2 3 4 хоб ахирон мешавада ҳамаи ҳисоб мекунӣ инҷа яъне таш наисундаки 1 2 3 4 маркировка то 27 ай боло символро дар инҷа мезанӣ мақсад ба то поёна меои хел то поёни лестницаро мақсад якумаш сини боло мешава баъдам хел мефурӯй 1 хоб анаки мегзарем ба настройко ба қисми настройко мегзарем ана хел хабки ба қисми настройко мегзарем ана хел созай сад мезарам хоб 25 валби ай саракаш чиш мекунам анам хел exit ай сарака хоб и чия 25 яъне ки чия лестницаро чӣ карданай и барои хира кардани ҳамун подсветкои лестницаро хира рӯшан мекунем да 25 мондагим хубай созай ҳамаи подсветкои лестницаро айтахто болоро мақсад хира рӯшан мекунӣ да мисол яркостча мақсад бигем пасту бланд мекунӣ хоб и спед и барои чия скорости лестница айтахто болоро мақсад ба кадом суръате дар кор боша хеле гирон мақсад пасту бланд мекунӣ мо дар 5 мондагием ай худмона степ шаг за шаг яъне ки қадам бо қадам мисол вақте ки степ домдагим метунем ки вақте дар мондемаш қадам ба қадам қатӣ мешава қадам ба қадам гирон мешава хеле шустаса ранги раҳ мегардикам хеле гирон мешава хоб давомаш метиҳем скип адванс и барои дигар менюро пайдо карданай амра и хеле ес мекунем окей мекунем степ 19 яъне ки мо 19 ступенкаи агар дар ягон ҷойга мисол зиёдтарак боша хеле товуш метӣ мисол мерава то 27 ступенкаро ҳозир мо 19 мо дар 19 мемонемаш хоб давом метиҳем делай 15 секунд и задержка мақсад пасаи 15 секунд мо дар 15 секундагим вақте ки рай гашти боло рафтӣ 15 секунд пас мебарам мисол мешава ки ра зиёд кам кунӣ лига сенсор и барои сенсора датчики форат датчика мекушӣ мақсад форат гиронш мекунем настройкаи датчикаи ма да уп мондагем да уп 60 хоб и барои мақсад регулировка кардани чия подсветкаи лестница якум ступенкаи поёна якум ступенкаи боло яъне ки агар ира да 30% монди аммо ступенка гиронай ки мисол якум ступенка ҳама вақт пастайна гиронай амморо мешава ки хирао зиёд кунӣ ё ки форат нолаш кунӣ бикушиш якум ступенка гирон места ай боло ҳам якум барои мисол пешбота дидан анамора и хирао рӯшан мекунад ки форат мекушиш лига
И барои подсветкора чӣ карданай? Датчика. Датчики барои шавай. Мисол метавонӣ ки мисол паст кунӣ, мисол бо дами кам торик ношида гирун мешавад, подсветкада кор медорад. Масалан бо агар бландш кунӣ, мисол 70-80 кунӣ, мисол то торик нашавад, лестницада кор намедорад мақсад. Яъне ки мисол беҳуда дар рӯзи рӯшан мақсад гирун набошад. И барои чия? Дистанция, барои пеш қариб кор кардани датчик движения. Лошаиша. Хоб, ира камтар нафаҳмои адаптатсия. Хоб, есть мекунем, exit. Хоб, я барга мерем. Мо фаромӯш накунем ягон чиза. Хоб, гузаштем ҳамаёро. Skip, и барои пайдо доштани менюай. 19 и ступенькаиро гузаштем. 15 секунд задержка. Up sensor. И барои подсветка якум ступенькаи боло поинай. Анаи барои чӣ буд? И барои сумеришни, барои ҳамон боз гузаштем. Барои шав рӯз вай карданай. Торики бо рӯшаниро мақсад настройкаи барои шав рӯз. Довон и чия? Дистанцияи адаптатсияи exit тамом. Хайли миқа. Датчика. Трансформатор тамом.